Мегзарем дар масъалаи мошини сеюм. Нигаҳ кунед, дӯстон, аки гуфте, вайш қимат, вайш исте ба тамоми намуд, яъне ба шахсое, ки ба ҷайби мардум мошин ёфта истодум. Состояние кисатаби бача мошина бихара. Ин мошиниш арзуна кард, но мошине, ки аҷоибе. Нигаҳ кунед, Дастон Андо. О бача, мошини Дастони, мошини сафеда, ки дидестем, мошин состояние ш тинҷ. Дар город Чехов. Хай, занг занем, шояд бо бия бухари. Чехов қарор дорем, мардуми Чехов, занг занем. Год выпуск иш 2017, тинҷ. Чӣ меган, коробка ш механик, тёплый ш бензин, состояние ш тинҷ. Нарх навоша пурсида суди, бародари азиз, 220 000, бо чақчақ мешавад. Бачаҳо, кадмед хари мошина, ита набинем, мошин просто зури бадай, бачаҳо. Хуб, хулоса, сеи мошин. Илтимос, как всегда, лайк, комментарий. Бо чанд мошини дига мемонам. Кадмед, подписчик о, бахши зиёд. Имрӯз рӯзи ҳамин мошино. Лайк, комментария, мошинхаро ба пеш паҳн кунед. Шояд дахл дар кор нест, я бародари дига аст, занг зане. Иншолло, ҳаракат кунед сарҷамона. Барои чӣ бисёр ози бачаҳо кардастан? Бисёр рости шакл нумошо намегирим. Иҷа депортация, бисёрош, бисёр бизнесу фурӯхта рафта истодан. Ну, ҳастан бачаҳое, ки мемонанд, мехаранд. Хуб, Алло нигаҳдор.